тарафи Варшавадаем. Як та он ҷо ёфтам, ҷои мошиное ки дасти дуюм, дасти сеюм истифода шудагиай мегиранд, мефурӯшанд, коркард мекунанд, ягон тозагӣ мекунанд, чӣ мекунанд. Мекунанд нархошон ҳамин хел 194 000. Солуш ҳамаш онҷо дастад. Не 2000 чанда 2020 20 000 гаштагиай 190 где-то 40 000 мегӯям нархишона мерафт. Неҷа Audi ҳам ҳастай. Нархошона мебинем 129 000. Кадомеш ки нархи мо пурсидем, гуфт кадомеш ки нархи бруто нетто дора, метонем ки барои дига давлат рӯй канал пули неттора чӣ кунем. Неттош где-то 20 000 $, да, ҳамҷо 21 000 $, меша нархи ҳами Audi. Кадомеш ки нетто надорам, брутора мега бутен. Чӣ хеле қонун ҳастай ки нархи мондагӣ бод, нам хеле пулш шава. Пардохтшои наишам нетто дош арзонтара. Қариб 38 000, где-то 7 000 8 000 $, арзонтара нисбат брутош буд ҳисоб кунега. XC BMW. Иҷода интихоб беҳад бисёрой қафода ҷои тозакунак, мойка чизошон ҳам ҳастанд, гирдугӯшо ҳам камера иҷо Tesla ҳам ҳастанд ки Тоҷикистон нав рафтестиям як чанд солаи охир дада. Tesla 200 бруто метона 2018 модели S75D 250 000. нархаш где чанд сум мешавад зума ҳисоб мекунем. 50 000 ша ҳамин ба нархи доллар рози курса чӣ кунем. 50 000 ша аз 10 000 $, ҳисоб кардан бигирем, уҷо 50 000 $, мешада нархаш 50 000 злот. ана Теслаи дигариро мебинем, нархша 177 000, иш модели Series 2018. лекин нигоҳ кунем беҳад кам гаштагай, нав 8200 гаштагай, 8000 километр. нархи ишам 30 таги 40 000 мерада, нархи иш 36 000 бахел нархи мешавад. Курса мо калькулятор ҳисоб мекунам примерно. анаи мерседесое ки S-классо 2016 103 000 гаштагай, наё нархошон 20 000. нархошон камтар, қиматтар нисбат ба интернет, нисбат ба шахсое ки мефурӯшанд, нархошон камтар қимата, ҳамаш номерои польский доранд. мумкин аст ки ай даст арзонтар биёй, просто барои видео мошин бисёр ки аст, хеле ҷои зурай. наям Jaguar XS 130 000 мегашад, 27 000 гаштаган. дар инҷа бисёртар мошиное ки аренда метиҳанд, мисол моҳш 10 000 ё 3000 $, аренда метиҳанд, баъд бо лимит доранд, дар километраж гаштани ҳамода 1000 километр лимит метиҳанд, ё 2000 километр лимит метиҳанд. на 2014 118 000 будай. мақсад ки ҳамон лимита ки ҳамон лимит гузашти буд, дополнительни сари ҳар як километр пул ҳисоб мекунанд. Audi A8 наям қиматара ишам 2019 60 000, қариб 54 000. даже қиматара 250 худаш 50 000 60 000 та 70 000 меравижи. ана ҷо мошин бисёрай, барои ҳамон километражошон майда, дар байни мошиноро пешон меом, дар бораи мошин гап мезанам. ина ишам мебинем нархша Volvo S60, ина иш таги 11 000 меша, 11-12 000, даже зиёдтар 20 000, 55 000, где-то 14 000 хато кардам. 2019 63 000 гаштаги. мошино ҳамаш нағзан, кам истифода бурдагиян. ана барои ҳамо ё қиматтар мефурӯшанд. BMW C300 120 000, иш тақрибан 24 000 мешада, 24 000. моторш дай бензина 254 мошиниш тиша. касе ки дар номи фирма мехарад ки ягон ҷо чӣ мекунанд, ё метавонанд ки коғази фактура мегӯям дар инҷа
айном давомон барои перевод пули фирма биҷора гуфта дамҷама қайд коғаз метавон. ай BMW 300i 2019 намётнеда Cars Collection тарафи Варшава дар Полша иҷа. ана мен Renault-ам ахошно бинем. Ҷада якта X5 астай. Ман чиша дидим да фақат аренда метиҳам, нақша навистагӣ нест, нақша навистага ина. Як ҳафташ $2500 ай. Ана моҳуш 15500 злот мега, 15500-уш около чанси мешава? 3000 чанд доллар мешава? 3100. Пешаки $10000 чӣ мети? Каутсия $10000 мети пешаки пула. Баъд мошина мегири, ҳай мекунӣ. И асосан барои шахсое ки ягон бизнеси калон доранд, ягон вохӯриёда ёки ягон маъракаву дигар хушиёда истифода барӣ пул боша зураиҷада чӣ ҳам аста ина Audi цвети сирфиш мекунем чӣ хел мошини хушрӯ ва зебае. И ҳам чӣ ай аренда метиҳам. ишам нархи ҳам қарибан ҳам беҷо $3000 маҳонаш. Неки лимити километражаш навистагӣ нестай. Да вақте ки уҷо да офис доран, офисшон ки мерай якум пеши мерим уҷо офисшон ки мерай ва да уҷо дар бораи чӣ гап мезанем, чанд қадар лимитҳо аста. ин аҷада чӣ аста Полша чӣ мекунем. ина ишам да аренда метиҳам, иш уҷо қиматтара мекунем $4000 ҳафта мо пешаки каутсия метишам. ина иш 15000 злот ба $3000 пешаки пул мети барои гуфтан кардан. ҳозир мо мерем қафо дигар мошиное ки ӯ қадар первый класс нестанд дар амири Аврупо. мекунем ёш ӯ қадар клиент чӣ надоранд, ёш мумкин арзонтар бошад нисбат ба он нархҳо. иш ҷип буда ина. нархшам қимат мегӯяд $4000 злот, $20000. ина ира меем ҷи Volkswagen GTI Polo 2010 $124000 гаштагай, $41000 злот, таи $8000. ана иҷода наи хундаям вале нархномаш нестам. ёра ай офисшон мепурсем да уҷо номери телефоншонам аста. пеши инаи Citroёn меоем. хай Citroёn вақтан ҳечка намегирам, худашам неста. нархшон хай бинем 35000 2017. иш Шкодай. ана иҷода BMW-ое ки камтарак чӣ комби мегам кун дорам. 2007 32000 злот, таи $6000 где-то. ина Range Rover-ои кӯҳнаам астай, ки навам чота дизайнш нав метова, хеле қиматай. дизелаи солиш навистагӣ нестай, фактураамаш мета $385,000 злот. $5000 ҳисоб карда мақсад тақсим чӣ кунем калькуляторда. наиҷода Toyota-ои барои бизнесам хеле айна. Sienna, Toyota Sienna 2015 $66000 гаштагин. Fox да намебинем. ана бо иҷода бомам хеле Mercedes астай, бисёр одама ёд. дизел 300 нето дора мешава ки нетоша ҳисоб кунӣ $156000, где-то $50000, $51000, 2019 $110000 гаштагай. ай нархҳо мошиноро мешава арзон биёвӣ, арзон мешава мошиноро биёвӣ, некем ай интернет мебаёра, ай чӣ меода, ай даст ай собиқ чон мери инҷо да фирма ки аст ай ё қай мегӯям мошинаро тоза мекунам, онҷоша исӯш ремонтам мумкин бикунам.
وقتی چون میمونن هم پارکوفکاشون رو میرن ماشینا رو سرده از بود دیگه شانشون بتونه نه جیپ های نرخوش افتان میمون خستر میگذاریم نه امریکانسکه بخیرم کلای بزای کلای چیه اوه ددگرام این هم 34 هزار اورجینال خوش 2014 دیزل موتورش سه نجا da boy خیلی رام aslında. Şimdi اینجا ماشینای بلند اونجا جان حالی پیش اینم لکسوس هم میریم تاجیکستان لکسوس خباوی حالا اینجا نخیرم میبینم 279 هزار کم ترانش سیاه 2020 7.5 هزار گشتگی موتورش 57 بنزین های 401 قوه است 4x4 نپدام داره 279 هزار گدیتا 55 هزار میشه بخیر ما کمش $2 کردیم اینجا پیش BMW X5 میرم اونجا تا X5 سفید بود اینجا سیاه ماده تر شاید دارش نیست 2017 نرخش 34 هزار $. گدیتا سال چند خیلی 19 هزار گشتگی کیلومتراشون به حد کمه اینجا دای مرسدس بنز جی 450 220 هزار 40 هزار 44 هزار $. میگم 2016 بینم جا دام ماشین استگی پرزیبگی کیلومترج رفتگی شای روک سولش می شود سهشی بنزین خیلی این ماشین استی لشادین سیلا شای فاکتورا همه دیگه چیزاش مقصد نستگی میتونم دارم اینجا دا هست اینجا پرشوی بلندکه ایش بخیرم سالش قیمته را که دیزاین فاسون دارم 2017 بوده 33 هزار اگه دیتا نرخش 2017 44 هزار داشته بنزین موتورش دا پورشه مکان اینجا دا با هسته مازدای بلند ایش بوشه SX5 2019 30 هزار کیلومتر گشته موتورش دومی نرخش 25 هزار میشه دیتا 25 هزار $. اینجا دا انامی لکسوسه که تاجیکستان دا خیلی مخلص داره هر خیلی هم میبینیم RX 450H 2015 2015 اینه که 2016 دا رگیستراسیا شده حجتش موتور سینیم گیبرید 142 هزار گشته نه سینه نت داره 150 هزار گدیتا 31 هزار $. میشه نرخش نت داره ارزان تره اما بروتش با ایسر و نالوگ نسپاری پیش نمیم نمیش هسته نه ولوی بلند اینجا در اروپا ولوو مردم بسیار استفاده میبره میکنم 2018 58 هزار گشتگی موتورش دار ماشینش 310 184 هزار زیاد 36 هزار میشه دا 37 هزار جدا با هم پورشه کی را میره فقط ای اوفیس برای انفورماسیون میگیره که نمیاد زنگ بزنم خیلی نایستگی هست حالا اونجا دا مرسدس های چی هست اول نام مرسدس هم خیلی چه مشهوره از نرخای یا نخ کاغذ شو نمیتوه از این میبینیم که نخ داره نمیدونم سالش 17 در جنوب استگاهی نیویورک امریکانسکی نیویورک شتات 2017 بخوام رجیستراcja شدگی یکم سالش نمیدونم چنده
Яра мешава ки нархошона бупурсӣ. Солша нархша кай истеҳсолш дага чанқа гаштагия дурӯшам камера кунам метавонам дурӯшу қа комфорти кнопка бисёр надора кӯҳнаи солш ана озям мошиное ки баланд буд сумка кардем як қафошона ягон хуршидагӣ задагӣ ҳечи надора ҳамаш бигир бо истифода бар наҷода аудиои дигаста ёшам нах надора бахоми мошинои нав омадагиам ҳуҷҷат кардагӣ нестан шумо наҷода ай генри фордам мошиниш ҳаста ина форд ёшам чи нархномаи чӣ надорам анаи бмв дорам ба хелум ҷи коғазиш кӯҳна шудагиай хеле шудаҷа 2010 $9,000 гаштагиай ценаш брутто буда метавонад где-то чанд мешава $10,000 плюси $13,000 меша нархиш bmw 550i мошино аи да ҳамин нархҳо ё мондагӣ меша арзон биёв яъни сами полша ай даст мегирӣ ягон хуршидагӣ дора ягон камбутиам агар дошта боша арзонтар мегирӣ ё ки састаи созшо наҷа ҷои морикашон мешаванд номи фирма на нигоҳ кунем Cars Collection фурӯшӣ ва аренда метиҳанд мошиноро самохода ягон чиҳои дигам рафтем дига стоянкое ки ё ки ягон бизнесҳои хурде ки мардум чун ақли бизнес кардастан мошиноро аз германия ҷамъ мекунанд ай ҳама давлатҳои дига аврупо ки имкони иҷозат аст барои харида овардан мақсад ай ҷамъ коли палякан бизнес мекунанд ҳамколи фирморо ёфтам дидам мошина бисёра бо камера мекун нархошона мегӯ видео ютуб мерава ютуб наҷаофинами мошини мерседеси киёз вестен мозу пурсидам солиш 2020 где-то $60,000-70,000 мега ё мехаранд бо мефурӯшанд нигоҳ кунед ҳамин қадар мошина аз мо дидем